салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. зебудухтари рус ки дар дастаи Челси вазифаи директори варзиширо иҷро мекард, ҳаминак пайи таҳримотҳо бар муқобили русҳо аз ин вазифа меравад. шумо медонед ки дар Челси чӣ хел ин хонуми зеборо дӯст медоранд? лаънат бар сиёсат. директори варзишии бошгоҳи Челси Марина Грановская моҳи август тарки даста мекунад. дар ин бора Спортбилд хабар додааст. номзади асосӣ дар ин мақом Андреа Берта аст ки ҳамин вазифаро дар дастаи Атлетико Мадрид иҷро мекунад. мувофиқи иттилои пешакӣ бо рафтани Грановская тамоми тасмимҳои муҳимро барои равзанаҳои гузариши тобистонаи футболбозон сармураббии тим Томас Тухел қабул мекунад. Грановская аз ҷониби нашрияи итолиёвии Татаспорт соли 2021 беҳтарин менеҷери футболи Аврупо эътироф гардида буд. Грановская 47 сола мебошад. вай дар Русия таваллуд шудааст ва шаҳрвандии Русия ва Канадаро дорад. соли 1997 донишгоҳи давлатии Москваро бо баҳои аъло хатм карда, ҳамон сол фаъолияташро дар ширкати нафтии Сибнефт ки ба Роман Абрамович собиқ соҳибмулки Челси тааллуқ дошт пардохта буд. моҳи марти соли ҷорӣ Абрамович бо далели шомил шудан ба феҳристи таҳримҳои ҳукумати Британия аз мақомаш барканор гардид. ӯ давоми 19 сол раҳбарии ин дастаи овозадорро бар дӯш дошт ва ба гирифтани ҳама гуна ҷоизаҳо ноил гардида буд. ҳоло бошад бошгоҳ пурра ба гурӯҳе зери роҳбарии Тод Боули амрикоӣ тааллуқ дорад. Грановская миёни футболбозон ва атрофиёни бошгоҳи англисӣ ҳамчун шахси кордон, корчалон ва дорои дониши варзишӣ ва муносибати хуб бонг ном бароварда буд ва дар хулосаҳои муҳими бошгоҳӣ ҳамеша андешаҳои хуб пешниҳод мекард ки баъзе муваффақиятҳои бошгоҳ маҳз зери раҳнамоиву кордониҳои ӯ ба миён меомад. ҳоло фазои бошгоҳи Челси ба рафтани Грановская қабои андӯҳу ғам пӯшидааст. ҳамагон афсӯс мехӯранд ки хонуми рус аз миёни онҳо меравад. барои ман як суол ба вуҷуд омад ки чаро дар як корхона агар 10 то мард биравад касе ғамгин намешавад, вале як хонуми зебо равад, чанд нафар зиқ мешаванд? раҳбарони бошгоҳҳо баъзан хулосаҳои аҷиб мебароранд. бубинед як мураббие ки нав ба фаъолият оғоз мекунад, вале муваффақ намешавад, чӣ хел боз дастаро ба ӯ бовар мекунӣ? масалан дастаи Эвертон ба Фрэнк Лемпард умед баст ки аз Челси ба истеъфо равонаш карда буданд ва ба монанди ӯ зиёда нафарони дигар. хабаре ки ҳоло бояд ба шумо пешниҳод кунам, ин ба курсии сармураббигии дастаи Валенсия даъват шудани Ҷеннаро Гаттузо мебошад. Ҷеннаро Гаттузо сармураббии нави дастаи Валенсия таъин мегардад. дар ин бора Фабрицио Романо хабар медиҳад. тибқи иттилои манбаъ, ҷонибҳо дар бораи ҷузъиёти охирини қарордод ба мувофиқа расиданд ва ба зудӣ бояд бошгоҳи испанӣ дар бораи таъини мутахассиси 44-солаи итолиёвӣ изҳороти расмӣ диҳад. Гаттузо тобистони соли гузашта бо дастаи Фиорентина шартнома ба имзо расонида буд, лек ба далели ихтилофи назари раҳбарияти бошгоҳ бо баъзе сабабҳои номаълум ӯ ҳамагӣ 2 ҳафта дар даста боқӣ монда буд. хайна Фиорентина дар масъалаи Гаттузо ноҳақ. Милан ва Наполи чӣ? ё Гаттузоро қасам доданд ки то мураббигиро ёд нагирӣ аз майдон набуро. ин мавсим дар баъзе бозиҳо хатти дифои дастаи Реал Мадрид аз ҷониби мухлисон ва коршиносони самти футбол аксар вақт мавриди интиқод қарор мегирифт. шояд ҳамин тавр ҳам буд, ҳарчанд дар бозии финалӣ ҳимоятгарони Реал ба назар девори чиниро мемонданд ки сурхпӯшҳои Ливерпул барои рахна кардани ин девор хеле азият ҳам кашиданд ва дар ниҳоят муваффақ нашуданд. акнун бошгоҳи шоҳона яке аз маъруфтарин ҳимоятгаронро ба даста ҷалб кард ва имсол мебинем ки кор чӣ хел сурат мегирад. Антонио Рудигер аз Челси ба Реал Мадрид гузариш анҷом дод. ба гуфтаи рӯзноманигор Фабрицио Романо, бошгоҳи шоҳонаи Реал ба дифоъгари 29 сола барои бастани шартнома то моҳи июни соли 2026 ба мувофиқа расиданд. рӯзи муаррифии дифоъгари олмонӣ рӯзи 20 июн дар назар аст. пештар сармураббии дастаи Челси Томас Тухел изҳор дошта буд ки Рюдигер тобистон тарки бошгоҳ мекунад. албатта бо сабаби таҳримот дар ин вазъ дасти мо баста аст. Челси ӯро пазмон хоҳад шуд. футболбоз мавсими равон дар ҳайати дастаи лондонӣ дар 47 бозӣ вориди майдон шуда 5 гол ва 2 ирсоли головар дар ҳисобаш дорад. ӯ аз шумули он дифоъгароне аст ки дар ҳамлаҳо ҳамчун ҳуҷумкор иштирок мекунад ва маҳорати хосаи голзаниро ҳам дорад. аз ин рӯ ба услуби Реал ин футболбоз ба истилои айни муддао аст. агар Мбаппе ҳам ба Реал меомад, гумонам Карло Анчелоти рекорди Зиданро дар пайи ҳам гирифтани ҷоизаи Лигаи Чемпионҳо такрор мекард. ҳарчанд беҳамунам қудрат дорад ки андак-мандак дастаҳо ба монанди ПСЖ ва Сити бар ин дастаҳоро шикаст бидиҳад.
бозиҳои лигаи миллатҳо оғоз шуд ва дастаи португалия аввалин дидори худро бо дастаи испания бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом дод. агар бозиро тамошо карда бошад, дастаи португалия нисбат ба испания хеле ва хеле ба истилоҳе суст буд ва бо машаққат аз чанги мағлубшавӣ наҷот ёфт. лидери ин даста Криштиану Роналду дар ин маврид изҳори андеша кард ва гуфт ки лигаи миллатҳо мусобиқаест ки ҳамеша бо тими миллии мо алоқамандии зишт дорад, зеро мо аввалин шуда ин ҷомро ба даст овардем. оғози мо дар ин мавсим бо мусовии муҳим дар Испания орзуҳои моро эҳё мекунад. пирӯзии Португалия он чизест ки мисли ҳамеша моро ба ҳаракат медарорад ва муттаҳид мекунад, навиштааст Криштиану Роналду. футболбози 37сола дар ин дидор дар дақиқаи 67 рӯи майдон баромад, вале ягон натиҷаи мусбат надод. охирин маротиба Роналду моҳи октябри соли 2021 гол зада буд ки ин дар вохӯрӣ муқобили мунтахаби Люксембург ба вуҷуд омад ва Криштиану дар ин бозӣ хетрик анҷом дод. аз ҳамон вақт инҷониб мисле ки кору борҳои нобиғаи футбол дар мунтахаб ба қавле турб аст. Карим Бензема дирӯз ҷоизаи беҳтарин футболбозро бо фарзияи маҷаллаи «Онзедор» ба даст овард ва он ҷо мавриди суолборони журналистон қарор гирифт. яке аз он мавзӯъҳое ки дар ин маърака муҳокима шуд ин буд ки Бензема ва Криштиану Роналду бо ҳам чӣ умумият доранд. Бензема дар ин маврид чунин ҷавоб гуфтааст: мо бо Роналду чӣ умумият дорем? ба ин савол ҷавоб додан душвор аст. ман гуфта наметавонам ки ҳар чизе ӯ дорад ман ҳам онро дорам. шояд ин назорати ту бошад. ман ҳамеша аз тамошои ӯ лаззат мебурдам. вақте ки ман ба рафтори ӯ назар мекардам, ман кӯшиш мекардам ки диққати худро асосан ба ҳаракати ӯ ҷалб кунам. дриблинг, зарба, пас, ҳаракатҳои ӯро тамошо кардам. ман ҳама корҳоеро ки Роналду кардааст таҳлил кардам ва кӯшиш кардам ки ҳамаашро қабул кунам. аммо онро дар сатҳи ӯ такрор кардан ғайриимкон аст, гуфтааст Карим Бензема. ёдовар мешавем ки Роналду ва Карим дар дастаи Реал 9 сол бо ҳам бозӣ карданд. замоне ҳатто унвони BBC дар хати ҳамлаи Реал маъруфият дошт ки ин унвонро Роналду, Бел ва Бензема ташкил медоданд. аз BBC ҳамакнун як нафар боқӣ монд. Бел корномаашро анҷом дод ва Роналду дар гӯшаи дигари дунё ҷилва мекунад. инро мегӯянд Карим дунёро бесоиб дидааст. ҳангомасозтарин хабари имрӯз ин ҷудо шудани беҳтарин ҷуфти оилавӣ дар фазои варзиши шоу-бизнес Жерар Пике аз Шакира мебошад. не, ин ҷумларо бояд баръакс бигӯем. Шакира Жерар Пикеро талоқ дод. зиндагии якҷояи беш аз 10-солаи Пике ва Шакира ҳаминак хотимаи худро пайдо кард ва сабаби аз байн рафтани муносибат ин ба қавле ба хиёнат гунаҳгор шудани Жерар Пике мебошад. сода карда гӯем Шакира Жерар Пикеро ба каси дигар қабид. ҳоло овоза ва ҳангомаҳо атрофи ин мавзӯъ хеле зиёд аст ва яке аз фарзияҳои асосии ин муносибати ошикона доштани Жерар Пике бо модари футболбози 17-солаи Барса Гави мебошад. ба иттилои баъзе расонаҳо Пике бо модари Гави таи чанд вақти охир муносибати ошикона пайдо кардааст ва инро Шакира бо кӯмаки чанде аз атрофиёнаш пай бурд ки дар натиҷа ба ҷудоӣ оварда расонид. фарзияи дигар ин аст ки Пике бо модари Гави не, балки бо як донишҷӯи 20сола муносибат барпо карда ки дар мавриди алоқа доштани онҳо дар Каталония сару садоҳо хеле зиёд шуд ва ин боис гашт ки Шакира падари фарзандонашро аз хона биронад. ҳамчунин Шакира аз он шикоят мекунад ки Пике вақтҳои охир тамоман дигар шудааст ва бештари вақти худро дар маконҳои дилхушии шабона паси сар мекунад. ба қавле ба бероҳа шудани Жерар Пике футболбози 22-солаи Барселона Рики Пуч боис шудааст ки аз рӯзи омаданаш бо Жерар муносибати дӯстӣ пайдо кардааст ва шабе нест ки онҳо якҷо аз клубҳои шабона гузар накунанд. ҳоло тамоми мардум Пикеро ба хиёнат гунаҳгор мекунанд, вале як чизи дигарро ҳам бояд донанд ки ӯ аз зани худ фосилаи 10 сол хурд аст. хайр занад ки кампир шуд, дилат ба ҷавонтараш мекашад. Шакира ҳам 45 сола будааст. ва ҳамин тамом. то дидор, хайр.